अच्छा салом алейкум, шербачо. Видео чхел уша, видео. Агар вузуи масъул бурам, бародаро илтимос як бигем ки вузуи масъул бибиям. Аҳа, ҳафта. Вузу 100% ана. Шеринар ҳам гейку. салом алейкум, бародаро азиз. ин ман ҳастам, доктор Беҳрӯз Маҳмадҷонист. Чун вақта доктор Беҳрӯз. бародаро, агар ҳам видеоро поделиса кунед, бисёр хуб мешавад. Бисёр хуб мешавад. ҳафт кас омада 3 лайк. бародаро азиз, салом алейкум як бори дигар. хай шумо медонед ки ман доктор Беҳрӯз дар шаҳри Москва кору фаъолият карда истодам. ҳама вақта кӯшиш мекунем ки шуморо дастгирӣ кунем. Вале бародаро азиз, инҷа мо маъзурам мондем, барои сохтани клиника билет савдо мекунем. худо дар толи саре бародаро азиз, инами валлоҳи биллоҳи таллоҳи қасама ба 3 қасаме ки худованд ваъда додагааст. ҳамин корҳое ки кардаастам, ман барои шумо кардаастам, на барои каси дигаре ки мақсад хай дар ин дунё як бор омадем, як бор мемирем. мегӯянд хубӣ кӯ даво парда. Хубӣ кардаистем ки мақсад ҳамин шумо як рӯз не як рӯз бигем ки хеле бародар буд, дисциплина дастгирӣ мекард. барои чӣ корҳоро кардаастам? Барои оне ки мақсад ҳамарӯза беморон бениҳоят ба ман муроҷиат мекунанд, бениҳоят занг мезананд, ака ёрдам мекунад, ака яхе мекунад. охир бародаро, ин билет 10,000 аст. барои сохтани клиника мо 10,000 кардагем. 5,000 билет. 5,000 билет мақсад барои аз сохтани мисол занг. хай ҷоу мафҳум надорем барои сохтани ҳамин ки барои дастгирӣ кунем. Албатта барои нами як сохтани ҳамин клиника бовар ки хеле душвориҳо, хеле мушкилиҳо пеш омадааст. Вале шумо барои дастгирӣ кунем бародаро. шумо видеоро барои поделиса кунед, лайк бимонед. ман миннатдорам ҳамон бародарон ки мақсад дастгирӣ кардаги ҳастанд, мақсад пул гузарондаги ҳастанд. со бародаро ҳастанд ки мақсад 2,000 3,000 гузарондаги ҳастанд. агар хост 100 рублям гузарондаги бошад, мақсад бародаро бениҳоят дастгирӣ кардаги ҳастанд. ҳамарӯза ман кӯшиш мекунем ки билетҳоро савдо кунем. мақсад 10,000. бародаро, ман мефаҳмонам як бор дигар ки мақсад чӣ хеле билет савдо кардан. касоне ки мақсад 10,000 билет мехаранд, як билети моро мақсад дар ватсаи ман рӯй мекунанд. он бародаро мақсад вақте ки ман дар мӯ зданиеро бардоштам, клиникаро соз кардам, мегӯяд ҳама вақта тавбатиш бепуле. тавбати бепуле. ягон суме ки мақсад дар консултатсияи доктор пул намесупорад. ин чизоро ман абишад кардам. метавонед ки ҳамин видеоро дар бохутона сабт кунед, чунки як рӯз доказатель барои шумо шавад.
ман медонам ки одамизод геморрой мешавад, простатит мешавад, чӣ мегӯянд, масъалаи ҳамхоба шудан ба оилаи зану шавҳарӣ, ин мақсад импотенсия паст шудан ин мешавад. Гурдуҳо дар мекунад. Маънои сар инсон умуман ба тамоми бемориҳо дучор мешавад. Вале ман шуморо абишар мекунам, бародаро, худо дар толи сарай ҳамин кори ман вуҷуд биравад. Ман шуморо ҳама ҳамин аудиторияма кан мисол 5000 билет савдо шавад, 5000 подписчик ма ҳамин хел дастгирӣ мекунам ки ягон бора хеле дастгирия дар ягон ҷо дидаги нест. Ман медонам бениҳоят ин коре ки ман кардам бениҳоят масъулияти баланд дорад, бениҳоят кори мушкиле аст ки вале як каса гуфте ки ман дастгирӣ мекунам, вақте як каса гуфте ки ман мисол беморӣ табобат мекунам, ин бениҳоят як кори мушкиле. Вале мо бояд одат карданмон дар кор бояд ба проблемаҳои калон калон гирифтор шавем. Мисол гирифтор чӣ ки мақсад дастгирӣ карданмон дар кори ҳамарӯза. Вақте ки дар ҳамон бобоҷон 88 вақте мо дастгирӣ мекунем, мақсад хай видео кардем, хатиш видео паштем, бениҳоят онқа бемории занг задан ким куҷо тоҷикистон ҳама ҷо занг задан, мисол оиди бемории сутунмоҳра. Ман намедонистам ростила то ин дараҷа мақсад одамо чӣ қадар бемор ҳастанд. Вале дидам ки дар ҳақиқат одамони бемор бениҳоят бисёр ҳастанд. Хай бо мисол фикр кардам ки ҳамин дастгиришон кунем бародарона. Хай шуморо ҳам доед дастгирӣ кунем. Ба ями худи ман тофа намешавад. Ака ҷое ки заминша мақсад ёфтем, мақсад замине ки мақсад ман бояд бардорам ҳама чиза знанияро бардорам. Бародарое ки мақсад ваъда кардаги ҳастанд дар ҳақиқат ки мисол кирпичо дигар чизошо барои сохтани ҳавай. Шумо бироед дастгирӣ кунем бародарон. Ман миннатдор мешудам ки мақсад шумо дастгирӣ мекардед, бародарое ки мақсад медояд тамошо мекунед. Ҳар видеои ман мақсад 400-500 просмотр мегирад. Вале медонам ки аудитория ман ҳолиам кам аст. Лекин илтимос бародаро бетарафӣ накунем, бироед дастгирӣ кунем. Битавонед лайкҳо худтонро бигузоред. Дар ин дунё ҳеҷ касе чӣ гуфта наметавонад ки оё пага чӣ гап мешавад. Вале мо бояд агар як ҷои хурд акак дошта бошем барои табобат кардани беморӣ бениҳоят хуб мешавад. Вақте ки худат 2000 мегузаронӣ, то меои пеши ман 2000 дигар бепулай, табобатоти бепулай. Стоматологиям оянда кушоданӣ ҳастем. Ва рӯзҳои наздик насиб боша вуҷуд аллакай дар як ҷо барои бародарон касоне ки бемор мешаванд метавонанд муроҷиат кунанд ба мо. То дар наздики метро Люблино онҷо аллакай мекушем. Бародаро бетарафӣ накунем. Ман афсӯс мехӯрам ки агар ман ҳозир бигӯям ки мошини чӣ дорам, мошини мерседес мондагиам дар ҳамин барои сохтани клиника, бовар ки ҳама пул мепартоям. Хай ака мо фанду фиреб намекунем, ки чизе ҳаст мо ҳамон гапа ростша мегӯем. Дар он қадр бародаро бидорем дастгирӣ кунем. Билет 2000 ба 2000 то метавонед табобати бепул бигиред. Вале бо дар охири мисол ҷамъ кардан ки дар охир вақте ки мақсад мо пулмон ҷамъ мешавад, розиши калон мекунем ки табобатҳои бепул мисол ба тамоми дору колош, ба тамоми ҳастиши мақсад одаморо мисол мемонем. Салом ака, салом. Салом алейкум бародари қавм. Саломат бошед дӯсти азизам. Касоне ки илтимос навистанӣ ҳастед, ман дар WhatsApp номери телефони ман 0115 398 3268. Барои вестгирӣ чӣ муроҷиат кунем? Бародари азиз, барои вест гирифтан дар WhatsApp ман муроҷиат кунед. Иншоалло ки барои вест гирифтан ман мегӯям шумо ки чӣ намуд дору гирифтан додат. Доктор салом алейкум бача.
убайдулло дӯсти азизам, ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Лайкотонам бичихед, бидуред як канали ма дастгирӣ кунед. Раша Москва. Саломат аҷон. Ва алайкум ассалом. Лайка зер кунед. Бале, бале, Али Фарид. Салом алейкум. Устоди хубӣ буда. Худоро шукр бародаро. Инами ман шахсан шумо агар намедонам шумо то одамизод агар ба ягон дарди мушкилӣ агар дучор нашавад, одам аксия варда мекунад. Ман худо дар тӯри сарай тамоми операсияҳое ки мебинед шумо, аллакай бисёр операсияҳоро ман худам карда метавонам. даже ман дар ини карантин, ами вақте ки Москвада карантин шуд, уже аллакай пересадка волосе, уже ман аллакай омӯхтам, ёд гирифтам, дар ҳақиқат даже пересадка волос мекунам, вале аппаратура ки надорам, ба ҳамин сабаб дига ҳеҷ гуфта наметавонам. Бардорон шумо бироед дастгирӣ кунед. уже пластическая операция айдаста мебиёд. Ҳамаи корҳои оператсиони ҳама айдаста мебиёяд. ва бениҳоят теъдоди духтурони болавоқате ки мақсад дар ҳақиқат ва ё хеле истеъдоди худододиро бародарон мақсад ба ман ҳамкорӣ доранд. Мегӯянд доктор мо ҳама вақт дар вақти мебиёем дастгирӣ кунем. Бидуред дастгирӣ кунем бародарон. ба 2000 ту метавонӣ ки тавбати бепул. бародаро иҷо шӯхиш нест, иҷо реалне аст ки мақсад шумо насиб боша оили гирем мепартем. Окей, мо ҳастем. Пеш мо бартем. Саломат бошед, саломат давлати браҷон. Ассалому алайкум акаҷон. Аллоҳ барори кор шумо дад. Саломат бошед бародарҷон. Салому алайкум. Номери билети ман чанда? Шариф Собир. Шариф Собир. Дар WhatsApp ман бинавис, ман ном фамилияти ҳамаашо бинависам, роҳи мекунам. Инҷода дар пеши мондагия. Як где-то 20 чанд нафар навистагия. 20 чанд нафар одам гирифтагия. Давлат беҳтарин фикрҳо бародар. ҳама рӯза инами ҳама рӯза ба ман муроҷиатҳо бисёр мешавад. ина шумо бинед ки 125 та сообщение омадагия. 125 та сообщение. 135 та. Дар ҳамин 135 та сообщение ҳар одам ҳар хел саволот додагия. Акай доктор дилам дард мекунад, акай доктор чашмам дард мекунад, акай доктор лабам дард мекунад, доктор сарам дард мекунад. Чиш мегӯед? ҳар як инсон ба дарди худаш отдельно чӣ кардаста. Бояд фикр кардан дар кор. Намни сабрат кардан дар кор. Баъд дору гуфтан рафтан дар кор. Барои кора бародаро иҷо шӯхиш нест. Ман чизе гуфтастам дар ҳақиқат дар дунё ҳамея донистан буданд ки тамоми бемориҳо омадау рафтан мегиранд. ба монанди бемории коронавирус чӣ хеле ки соли гузашта омадагӣ буд, омадау рафта истиям. Вале мо шумо бояд чӣ хел мегӯям, барои мошин боша, агар мошин дошта бошем, барои масла алиш кардан, колонка алиш кардан, мақсад мо ҷое мекунем, сервисе мекунем ки мақсад мода қулай бошад, арзон бошаду хизматш камтар выгодно бошад. Барои одамизодам албатта ки духтур дар кор аст. Так. Ассалому алайкум. Аз он ҷумла ман дар ҳамин ҷада ҳамин подписчико ҳамин ҷада ҳамин апай бечораро бурдем бениҳоят хай бечора операсияш кардем дар ҳақиқат. То ҳозира бечора азоб кашидааст ки ҳамон апа модари моашон мешавад. ин мақсади гапи ман чи аст? Мақсади гапи ман он аст ки агар ҷое ки мешуд ки мақсад дар ҳақиқат барое ки мисол ҳозир агар ҳар балнисо агар бираем, мақсад барои хобондан 5000 боло аст. барои як шабаш мақсад дар як койка ки хоб меравӣ, дар ҳамин як койка 5000 метавӣ. вале шумо тасаввур кунед бародарои азиз ки ба 2000 ту метавонӣ ки дар ҳақиқат то
тавбатот бепул шавад. Петрой мегӯ ки акай берӯз ту мара гуфтӣ ки тавбатот бепул аст. Ина биёмад тавбат кун. Вале бо стоматология ки шуда нестем. Стоматологияро мекушем бениҳоят қулай меҳад, арзон меҳад шуда. Агар ки хеле так арзон нахад, значит бачаро да арзон мехотад. Бачата ки арзон нахад, значит падару модар да арзон мехотад. Вообще так коре кардаистам ки масалан шумо да қулай бошад. Бародаро, барои 5000 подписчик. Подписчикои ман аллакай где-то 5000 ам. Вале агар ҳисоб кунем, ай 5000 где-то хуб агар актив мебошанд, ҳамон 1000-1000 актив. Астаниш хайр намедонам тамошо мекунам ё намекунам. Иншаллоҳ ҳеҷ уфта намекунам. Барои бародаро илтимос дорем дастгирӣ кунем ҳама вақт ман кӯшиш мекунам ки дар прямой эфир бодаром дастгирӣ кунем, мақсад билетро савдо кунем. Касоне ки пеш харидагӣ буданд, ход 1000 рубл буд, чанд сум буд набуд, ва ёрам ҳисоб мекунам ва ёрам меям пеши ман ёрам дастгиришо мекунам. Касое ки ҳозир харидаистам, иношам дастгирӣ мекунам. Ман иншоаллоҳ ва раҳмон ҳамихел шуморо дастгирӣ мекунам ки шумо худтон дам мегирем иншоаллоҳ. Баром қарам мегӯям бародаро шумо мара дастгирӣ кунед. Иншоаллоҳ манам шуморо дастгирӣ мекунам. Салом бародар, сози тинҷӣ доктор бачам дастша ҳанӯз каданум ҳастам. Ягон одам ҳаста ҳодиса ТВ. Ваалайкум ассалом бародар азиз. Иҷа ҳамон ман худам сод даст ҳалол мекунам. Дина буд, дина рафтем ду кӯдака дастша ҳалол кардем, гашта омадем. И короро мо худмон мекунем. Вақте ки агар шумо даҳантон запах, аслан запах аз куҷо ва куҷо пайдо мешавад? Нигоҳ кунед. Запахи даҳон аслан аввалш ай дандонҳо, тоза набудани дандонҳо ва дуюмш аз ҳисоби меъда. Шумо равед як бор гастроскопия кунед, як бор анализ буред дар гастроэнтеролог. Сабаб анализотон ба дору менависанд шумо. 5000 одам билет харанд, успех намекунем. Личинишона магарам бо маҳкам кунем клиника. Бародар азиз, ман як гап мегӯям, Шариф Собир, нигоҳ ки бародар. Иншоаллоҳ ва раҳмон ҳеҷ маҳал ман маҳкам намекунам. Якумш ки 5000 одам ва сразу намеяд адарат ки биё мара личиника. Каждому свое время мегӯяд. Ҳам ки время ки омад медояд тавбат кардан рафтан мекунад. Ё ки агар дар роҳҳои дур ки бошӣ, мисол шумо метавонед ки тариқи онлайнӣ, масалан барои як тавсия занг мезанӣ, отдельный справочный центр мемонӣ, занг мезанӣ, мегӯ ки ака доктор хайр мара дору даркор аст, справочный центр, мақсад онлайни қатӣ дорут менависа равон мекунад. Вале бо ман ҳамкорӣ мекунад бародарои мақсад кардиолог, доктори лор, доктори уролог, детский хирург, взрослый хирург, нейрохирург, нейропатолог, детский нейропатолог. Бародаро бениҳоят ба мо ҳамкорӣ кардаистанд. Фақат аз шумо як дастгирия. Ман медонам ки инҷо бисёрш медонанд билет намехаранд. Дуруст аст, вале дуруст аст. Вале бисёрш мисол касоне ки мақсад ба дард дучор гаштагӣ ҳастанд, ва ё медонанд ки билет бигирем ё намегирем. Ино прекрасно медонам. Лекин илтимос бародаро, медурем агар менависем, ягон гапҳои қабеҳ нанависем, чунки мо лоиқи гапҳои қабеҳи ҳар як инсон нестем. Инҷа бародар нависта ки Шариф Собир 5000 одам билет харанд, успех намекунем личинишона. Магарам бо маҳкам кунем клиника. Иншоаллоҳ ки хеле гап намешавад. Иншоаллоҳ ва раҳмон ки хеле гап намешавад. Мо фақат барои тавбат карданем, барои дастгирӣ карданем, мақсад шумо. Мо дигар ман шахсан дигар ба ягон кори дигар корои беҳуда сар кор надорам. Зубайдулло Абдуллоев: ассалому алайкум, як тавсия медодем, ман геморрой дар
дарунӣ дорам. Чӣ кор кунам? Соз мешавам. 10 сол зиёд шудааст. Ва алайкум салом бародарҷон. Зубайдулло Абдуллоев мегӯ ки Зубайдуллоҷон бародарҷон, шумо дар WhatsApp ман бинависем. Аввал мо як бор пурсем бо шумо дар алоқа бироем. Баъд мисол геморрои дарунӣ бошад ки берунӣ вобаста ба вай ман шуморо як осмотр кардан дар кор дидан дар кор. Бисёр ҳолатҳо мешавад ки дар ҳамаи бародарон нигоҳ кунем бародарон савол мегӯям. Агар мо дар бисёр бародарон дар складо дар дигар ҷо кор мекунем ва ҳамин саҳар шабона кор кунем, рӯзона кор кунем, бега мерем ҳамин бумагаи ҳамин арзона мерем мехарем, меоем барои ҳамин як туалет истифода бурдан. Вале нигоҳ кунед шумо ҳамон бумагаҳои арзоне ки мо шумо мехарем ё ки дар Индия ё ки дар Тоҷикистон, дар байни вақти нигоҳ кунед бумагаҳода треш яъне ҳамон чӯбакҳои дора ки мақсад ҳамон чӯбакҳо вақти тоза кардан мехарошад ҳамон рудара. Вақте ки рударам ки мехарошад оҷа аллакай ҳамонҷо трешина мегирад. Шумо тасаввур кунед ки дар ҳамонҷо руда мисол пардаи лобия лоби гуфта мақсад лағжонак. Вақте ки дар ҳамонҷо фасода ғайҷиз мақсад ахлоқ мебурад. ҳамонҷо вақте ки мақсад мо ягон хӯрокҳое ки мехӯрем ки жилудкаи мо ҳазм намекунад, дар ҳамин ҳолат мо чизе мақсад трешина мешавад. Дар натиҷа хуншорӣ ба амал меояд. Вале бисёр бародарони мо шумо тасаввур карда наметавонанд ки ҳамин хун аз куҷо. Вале бисёр ҳолатҳо аз ҳисоби трешина мешавад. Дидан дар кор трешина чанд қадар аст. Ва дигар сабабҳои шида метавонад дар дорони руда палип мешавад. Дар дорони ҳамон рудаи палип мешавад. Бисёр ба аппарати камера қати дуруна тамошо мекунем. Вале дуруст аст геморрои дарунӣ мешавад ва берунӣ мешавад. Як бор дидан дар кор. То ҷое ки ҳаст ман намедонам мақсад шуморо дидан то дар кор аст. номерои ман 915 398 3268. Салому алайкум ака. Доктор Кожин доред? Ва алайкум салом ва раҳматуллоҳи баракат. Бале, доктор Кожин доред, бале. Худом барои кор диҳад ва шумо акаро дастгирӣ кунед. Ва алайкум Раша Москва. Саломат бошед бародарон. Инам хеле гапҳои хуб нестем. Бовар кунед бародарон, ҳамин қадр фикр мекунед. Ба Худо қасам, агар Худо як аст, нисбати бародарон, нисбати касоне ки маро мешунаванд, ягон кас қати хусумати бадбинӣ надорад ва дигар бародарон нисбати ман хусумати бадбинӣ надорад. Наоборот, ман дилам месӯзад ба дигар бародарон. номерои ман Зубайдулло 915 398 3268. рӯзҳои наздик насиб бошад дар метро Люблино. Хай ку ваъда додаги ҳастам, ҷо мекушем. ҷо аллакай барои дидани беморон ва тавсия додани дору пуло. Модирем бародарон лайкотонам бигузорем. иншоалло дастгирӣ мекунем, билетҳоро савдо мекунем. Билет 2000 барои 2000 то тобати бепул мегирем. охири мақсад билету тамом шуданда мақсад ман як розыгриши калон мекунам ки мақсад тамоми таҷҳизотҳои тиббӣ ва тобатҳои бепул, простатит, геморрой, дигар чизҳоро ман дар дорони меандозам. ҳамин вақте ки омад ки бурд кардем, оши шаваи шири модарат ҳалол, ягон ҷои фанду фиребиш нест. Фақат дар ҳамин камтарак сумеши агар бомонад, иншоалло ки мо дар барои сохтмони байсамон истифода мебарем. ман номером ҳамин ҳастам инҷо дорам. Зубайдулло, ман номером ана ҳастам. Агар чӣ бошад медиюм канал наки мақсад доктор Бероз. Саломат бошед.
Olmaz bir şey pardon. Hamaroza هم دورین دستگیری کنیم دستگیری یک چیره گفتن در کور است که هر یک انسان چیزی خچه داره поклонник میگن چی میگن مخلص خچه داره البته که ما کوشش میکنیم مخلصی خود پیدا کنیم مخلصی خود پیدا کنیم اگر کسانی که مقصد کانال دیگه نیستن در کانال دورین ویدیو را تماشا کنیم لیستای کنیم تماشا کنیم ویدیو را مقصد даже روزش دیگه که در درین ماشین خیلی سیستم آموندگی هستیم سیستم ما نمیگم برادر از که مثلا شما یگان با یگان کاری غیر قانونی مشغول شید من شما را گفته هستم که برادرها بیا دستگیری کنیم مثلا 5000 подписчик وقتی با روزی میشه که وقتی تو مرا دستگیری میکنی من ترا течение миллион дастгирит мекунам людей гуфти гапирсо людей сначала не оценишь потом вақте ки ягон кор мешавад баъд мо мехоҳем ки ягон кори хуб дастгирӣ кунем вале мо наметавонем дигар албатта дастгирӣ кунем саломат бош бародарҷон саломат бошед саломат бошед софиямо саломат бошед ҳай куб дуридем куб ҳозир агар ман бигӯм ки мақсад дар ҳамин ҷода чиз аст як мошини галиваге мондагааст ҳамон қадр подписчик медурая ки барои мошина буруд кардам даже 10,000 бародарои азиз ман як чиз дигаро бигӯм ба шумо ки вақте ки мо мегӯем ки ман ба дигар бародарое ки конкурс кунанд ягон кас қайди кордор ҳастам касе ки метавонад чӣ коре кунад ош шавад касе метавонад даже чӣ коре аз даст меояд ош шавад лекин ман ба дигаро кордор нестам фақат ман як гуфтанӣ ҳастам ки дар ҳама давру замон доктор дар кор буд ҳаст худам докторам вале худам бо доктор ниёз дорам ман худам хидмат система уқур карда наметавонам бале барам ман кӯшиш кардаастам ки мақсад ҳамин як ҷо бикушем албатта шумо тасаввур кунед ки агар мо иншоалло ҷоро ки бикушем худованд насиб карда бошад хуб инамҷа мумкин шояд ки ягон бародаре мебурад ки мегӯяд бародар докторҷон инам 10 миллион 20 миллион рубл рисен ман метавонад корта бикун пули мара бигардон ки ман розӣ мешавам даже барои сохтани барои дастгирӣ кардани бачаҳои ноҷур бале бале барои саломатӣ и ҳамин хел аст ҳоз агар ман бигӯм ки дар ҳақиқат ман як хона мондагӣ ҳастам ё ки 10 та хона мондагӣ ҳастам ҳамака медонанд пула беҳуда расход карда мегирам ва ҳамин наздики як каналро тамошо кунам чандта мошин мондааст 100 ё 300 мошин мондааст ҳамака мондааст ҳамин бачаҳои худам ҳамин анде ки мошин бибурам анде ки нахалиява бародаро ман гуфтаистам ки вақте ки билет мо мефурӯшем билет уже аллакай 10,000 ва 10,000 ту метавонӣ тобатотро бепул кунӣ просто тобатои бепул медрои ки акай доктор мара тобат илтимос вазъи саломатиам хуб нест любой инсон ба ҳамин проблема гирифтор мешавад оли ин рӯз шояд ки бародарои бошанд битавонанд дар ҳамон сайт ки акай доктор хеле гапҳои чӣ мезанад вале рӯзе мешавад ки мақсад ба ин проблема дучор мешавад бо кофта ким куҷо меёяд вале ман то чизе гуфтаастам ман гапи ҳақqa гуфтаастам баром қара бародаро мегӯм дорем дастгирӣ кунем билет 10,000 агар ҳамҷа 5,000 одам агар як билети бигирад худаш буд мешавад агар ҳамин рӯз билет бигирад фақат тамом маҳкам мекунем всё дигари хеле кор намешавад 5,000 билет савдо мешавад дар 5,000 билет ира дониста бигӣ ки
دیگه محکم میشم. وقتی که من فشارم دیگه اپراتور دیگه مثل ریمونت دارن ناشه بسیار خیلی پولی کلان میره. ولی مقصد کس دیگه آدمایی که میآیند که مقصد و پریوم خاطر میاد پریومش از سومش معاین میکنیم میمونیم پیش هر یک دکتر دارم مقصد پول نسپرده بشه значит میاد دکتری که من خاطر من هم کار میشم پولشون میتی در لچین میشم پول میتی در همش پول میتی как раз как положено у тебя пересо. من شما را گفته ازم که بدروی دستگیری کنید. اصلا که وقتی شما دستگیری میکنید با یک کار خوبش همین است که شما یک خیر جوریه میکنید. خیر جوریه صدقه جوریه میگن. همه ما شما کوشش کردیم جوی گفته از این مثلا صدقه جوریه کنید همون ثواب ما تو مردن مونم برای. ولی خدا شاهده که یگان کسان مسلم نیست که مثلا فان کنید. همه کاری کردم این همه برای خاطر شما است. همه فیگرو را کرده از همه مقصد شما را دستگیری کنید. به نهایت بودم بسیار منو می‌نویسد. اما همچون دکتری با تجربه همچون دکتری که مقصد در وقت کوید هم فعال بودم در وقت نمی کرونا همش فعال بودیم مقصد هم پاندمی همچون دکتر گفتم میتونم که دستگیرتون میکنم انشالله. شما دستگیری کنید فقط دستگیرتون کنید. Короче, нахуй дам там что дорог, 50 лайк, 50 лайк. Бародаро, тимоф بدون دستگیری میکنیم بلیط رو خریداری میکنیم با خدا قسم برای شما خوب است برای من بلیط از بلیط خریدن شما من بوی نمیشم تو جایی که شما میدونید من هم مثلا پولم دیدم گشنگیرم دیدم سریرم دیدم همه چیز دیدم من در پول نیواز نه سم گلن آدم زود در دلش دل نیتی پگروشم در پوله من میدونم شاید بعض از اونجا برادر رو پیدا شدن و بگم که برام فراموشی برادر رو دستگیر کنم انشالله. فیروز سلام علیکم برادر بهتره که انجام بکشیم. بله برادر جان بله فیروز دره برادر کسانی که میدونن بدرن لایک اپ بذارین بفرمایید شکر. و یه چیزی گرم نگفتم همونه که همی 5000 اگر 5000 سعودی رو 5000 подписчик انشالله همشون نمی 5000 آدم حال نیست نمیخواد دستگیرشون میکنم ولی شما فکر نکنید من شما ریال هم که دستگیریتون میکنم که خودتون دم میگیره که ریال دم میگیره دنگلیش خیلی مقصد همین شهر مسکن نگاه میکنیم برادرها به نهایت اویدی بیماریشون مقصد زبور میکنن دستگیری میکنن خیلی و ایران کار خوبه وقتی یک کسی دستگیر کنه خودت را دستگیری و یه چیز نکته همونه که هم که دستگیریتون میکنیم انشالله خودتون حلاوت میبره. ای برادرو
ана нигоҳ кунед 140 чанда 147 сообщение мебида сообщение омадагӣ фирӯз бародарҷон чӣ кун дар ватсап бинависӣ оиди чӣ мушкил бошад адресро бинависӣ биё хуб бинависед бародаро ягон чӣ инҷо шида дурем шуморо так шерон нар ягон савол павол надорем чӣ хелаи вообще-то хароб кардем хаб кардем вакс ягон савол павол шуд савол битен охе савол додам гирем савол бинависем барои чӣ 2000 барои чӣ чхеливаи тобата ҳамин саволро додам гирем бародаро барои чӣ мо пул месупорем и чӣ кор мекунад мақсад саволотро якта ба якта бинависем бародаро чор ҳазор бале бародаро азиз карта дар ҳамин номеро 915 398 3268 915 398 3268 ҳамҷода навистамам карта ба номи беҳрӯз дадоев м дар номери телефон карта привязка кардаге бародаро метавонем дастгирӣ ки метавонем ки мақсад ватсап дорад ватсап дар ҳамин ҳасте вақте билет мегиред шумо
чекшона раво кунед. Ном фамилиятон, номи телефоне ки мақсад пастяни ҳаст. Пастяни ҳаст, барои ки мо менависем дар журнал. Ҳоз як нависита ман биёрам мешуда. Ине бародарон. Ине бародарон, ҳам одамое ки мақсад сум парсояги ҳастанд. Журнал ин намуд се таҳай ва чорумуз дар компютер. Барои ки мақсад кадомаше ки ман гум кардам ва дигарош биёрам. ин ҷои мегӯяд ку ҳеҷ кас ва ҳеҷ чиз фаромӯш намешавад. Ира дуниса гира бародарон. Так. Мардум докторро мегӯянд дар ҷои гапта нафаҳмидам бародар. Мардум докторро мегӯянд дар ҷои корам як духтарак шуд мекард. Хотанбек Галатов. Хотанбек Галатов, ман рости гап нафаҳмидам. Чӣ хел гуфтед? Мардум докторро мегӯянд дар ҷои корам як духтарак шуд. Ман рости гапта нафаҳмидам бародарҷон. Хотанбек. Чӣ хел? Як бор гап бигӯ. Аслан гапто нафаҳмидам. Як бор амира омак оддӣ карда, сода карда фаҳмонед, бисёр хуб мешавад. Бародарое ки пул парсояги ҳастанд. Моҳибулло. Акай Моҳибулло. Воҳидо Гашаков. Сайдалиев Маъруфҷон. Сабур. Суҳроб. Парвина. Фуваршо. Аминов. Айёмуддин. Сироҷиддин. Шукрона ва ҳамин бародаро бисёр пул парсояги ҳастанд. Ва дигар бародаро парсояги ҳастанд, аслан дар кор нестанд. Маношро хондам. Так бародаро. ва рӯзои наздик видео тайёр карда ҳастем дар бораи бемории псориаз. ва ҳама каса медонем, видеоро дастгирӣ мекунем. ва бисёр бародаро гуфтаастанд ки мақсад акай доктор ино ва ё гӯш кунед. бародаро 5000 одам, 5000 подписчик ва дигар одами бегуна дар кор нестанд. ва ман мефаҳмам ки чанд қадар ман қадр дорам. ва дигар давлатҳо медонем ки специалистам мехаранд. Специалисти ки мақсад дараҷаи олӣ.
як кора дасти меморавӣ специалиста мехарам ва шумо дастгирӣ кинед, кӯшиш кинед дастгиритон расад. вақте дастгирӣ кардӣ бовар кунед, албатта ки дастгирӣ мебинед мақсад мардум ранги дигаро бале бале рост мегӯед. аслан дар даври пешам буд ҳаст ва ояндарам гапои корӣ ки ҳаст мақсад барои фоидаи худшо мегӯ. ман як чизро ба шумо нақл мекунам, як история ки аксари худам гузаштагӣ буд. дар донишгоҳ дар Тоҷикистон интернатура, ординатура баъд аз хатми донишгоҳ гузаштагӣ будем. мақсад ино курсҳое ҳастанд ки 1 сол 2 сол мегузаришанд. баъд аз оне ки мақсад хай зиндагӣ ҳамин кашид ки бародарам аз дунё гузашт. манам мисол ака доштам. акаи ман бачаки ҳуш буд, 29 сола буд. мегӯ ки думи гирга меканам. мегӯ ки думи гирга меканам. вале ки акам аз дунё гузашт ку акам аз дунё гузашт. дар ҳамин Россия аз дунё гузашт. акам ҳамин бемор аз дунё гузашт. дастгириш мисол одамо наздики худам дастгириш накардам. ки мақсад бояд 2 рӯз хоб мекард, пулиш тамом шид, ки доктор ҳаям кардам. ин соли 2013-14 буд. шумо тасаввур кунед ки бародари ман ёш буд. вале вақте ки ҳамин душвориҳо аз сар гузашт, ман мисол хачи хеле оила ҳама нақду карда туристам сари ман ғафта хистам омадам Россия. вале ман ба нияти хондан омада будам. омадам дар дигар ҷо камтарак кор кардам. мисоси Екатеринбург рафтам. Екатеринбург ҷои хонам бениҳоят азоб кашидам. ман чӣ гуфтанӣ ҳастам бародарам? ва ҳолатҳое буд ки баъзан ҳамин хештаброи одаморо биромад чо мекунӣ хондан бихе кор ки хелхе. вале ҳар як инсон мисл дорад. вақте ки ман дар донишгоҳи тиббии шаҳри Москва вақте дохил шудам хондем, азобора чиликҳоро нигоҳ кунед. 1 2 3 ҳамин 3 чилик дар стройка калта шида. охирон чилика дигар то агар як борга операсия кардан накунад, и ҳатман кардан накунад, операсия арзон нест. чиликҳо ҷалака инҷо чуст варда мекунад. вале ман ҳамин хиқати донишгоҳро хондам, тамом кардам. мақсади гапи ман чи аст? ман даватса накардам. мақсад ҳамин азобҳо қинигариҳо зӯрм нарасид. дигар гуфтам ки мепардом институтда, рафтам худман видео кардам, гуфтам бародаро дастгир мекунем, хай тамом кунем. хай бародаро ҳамин хеле ҳаёт. касоне ки дастгирӣ кардам, мақсад ман миннатдорам, бениҳоят аст хурсанд ҳастам ки ҳамин бародарон хайрхоҳ дастгирӣ мекарданд. бениҳоят бародарои дастгирӣ мекарданд ки ман донишгоҳро тамом кардам. хоҳ ба қарз буд, хоҳ чӣ хеле буд, набуд ки ман донишгоҳро тамом кардам. ва ирӯз шуда доктор шуда кор мекунам. именно дар шаҳри Москва донишгоҳро тамом кардам. бо матбуа сархона тамом кардам. ва шумо чӣ гуфтанӣ ҳастанд, бародари азиз? шояд баъзантон фикр кунед ки акай доктор мисоле ки корҳои чӣ намешавад. Не, вақте именно худа дастгирӣ кардӣ, пас бидон ки мисол аллакай мо пеш меравем. мо барои тавбати шумо ҷони сиёҳканда ҳастем. шумо пеши доктор меоед, аммо мо ба шумо зинда ҳастем, шумо ба мо зинда ҳастед. худо шоҳид аст. худованд якумш ки дарда набинед, бемориам накашед. вале ман кӯшиш кардаастам ки шумо ба дигар баъзатон занг мезанед ки о акай доктор мо рафтем, рустум моро аҳамият надоданд ё ки исӯсо. бародаро, вақте ки дастгирӣ кардӣ, дастгирӣ меёбӣ иншоалло.
از پیش پروردگارم اگر دعا کنی خداوندم دعا کنی از قلیل دعا کنی خداوندم دستگیری میکنه برای که دست برداشتی وقتی پشت این دری دکتر توک توک زدی یا لکه دکترم کشم در تحویل میکنه میگه چی شد بیماری تجربه به طاقت بکنیم همین ما رو هم فرستاد و دورین پاپیسات سکنین در کانال دستگیری کنین بین یاد خرسان میشنگی مقصد دستگیری میکنیم بعد 2000 ما شما بوی نمیشه بعد 2000 ما شما بوی نمیشه اینم شما دونستن میره سلامت باشه سلامت باشه پای صفیانو شما هم شبه خوش علی عمرов سلام آقای بیرد و علیکم بسلام برادر جان شما دید شما دید برادر و کانالی بابای ابن سیناتون این آرزوی کلینیکا شدن من آرزوی دیرینه من همین که کلینیکا را شده بعد من با آرزو دیگر رسیدم دیگر من دیگر آرزو ندارم و ما گفت در کاسه نبردم وقتی که مقصد دانشجو میخونده بازم برادر بگم ای چون میکنی یکی بیروزه بیو پیر شیده ایسوسه فراموش نکرد که مقصد کسانی که علم عالی دارند و دیپلم دارند و یا هیچ محل در هیچ جا خور نمیشوند یکم دیمش که وقتی که علم عالی داری یک چیز از تو میتونی پردومت کردن و مقصد یک کاری خوب میکنی و ما را مثل فکر کرده هستیم که برای شما یک نویگری باشد اصلی البته که اگر یک جایی که بکشیم با فیلم که میگن توجیکه نه نویرای ابن سینا اکثریت ما و شما میریم در پیش همون اسم کلینیکا و کلینیکای شخصی دیگه برادرها میریم دیگه روسو را میریم مثلا شما خودتون تصور نمیکنید که شما چه پول کلان میپرید و شما خودتون فکر کنید که در همین ویدیو زبورو میشود زبوروی که مثلا 800,000 1 میلیون 2 میلیون 3 میلیون خیلی زبوروی که میشود در اینترنت بوده باور میکنید نمیکنید برادران ما نمیدونیم برای چی بیگانه پرستیم میریم توجیکای خودمون بگی میریم اکن میکنیم میگیم که اوه فلانی رسو هم خیلی بسواد هستن همه خیلی گیزاله هستن بیا پول آوره میکنیم لیکن برادرای عزیز فکر نکنید که برادرای چی نداریم هم خیلی دکترای بقوت داریم به خدا قسمه که نه عروسش نه هندوش نه دیگه ملتش چه خیلی که توجیکا هم با خیلی نداره در این مسکو هر یک پروفیسوری بقوتی داریم به خدا قسم اینا رو ما میدونم چه تصوری از دور دارم و همه پروفیسوری همه توجیه خود رستاماتی خوب کنیم وقتی که ما کنیش وقتی کلینیک هم شما اول ما میتونیم که پروفیسور رو دعوت کنیم بیاین این شما زویسی دورا هم 2000 قطعی خریدی بلیت البته که میای دعوت های به پول خواه بره میگه که دکتر 10,000 رو دادم بیا مرا دستگیری کن با همه خیلی دستگیری تو میکنم میگه شلو بینیم که بوجه مکم ترک صبح میشه با میگه برادر اینم با اینم شلو با این فلون پدرکه ایسود مو این یکون جای تلبیدنش نیسته هر میشوم در بین ما شما برادرای پیدا شده که بگه که دکتر من همه خستومم پرداخت میکنم هر روز در زمانت خیلی نگاه میگه در شوت بانک پول داری دیگه میگه پولت نیست من هم خیلی پول دستگیر میکنم لیکن اون پولی مرا بگردم بودیم بیا در گور میبردیم
договори дутарафаи бардид, албатта бе мушкилӣ кора мекунем. Агар дар кор боша ҳамкорӣ мекунем, агар дар кор набоша сразу саломат бошӣ бародарҷон. ҳоҷӣ саломат бош бародарҷон. Агар дар кор бошад ҳамкорӣ мекунем як ҷоя. Агар дар кор набошад мегӯям яке доктор пулро мегардону мегирам. Шумо нигоҳ кунед ки қурби рубли қисӣ аллакай ҳичи нест. Ба 2000 2000 қисм агар ҳисоб кунем 120 қисм 240 мешавад. 240 сомонӣ. Аллакай ба ҳамин 100 сомони тоҷикӣ баробар аст. вале шумо фаромӯш накунед ки дар Федератсияи Россия ва дигар шаҳрҳои Москва мо меоем, мақсад муҳоҷир шуда кор мекунем ба рӯи оиламон. тамоми ҳар касе боши набоши бемор мешавӣ, ба доктор ниёз дорӣ. Бисёр бародаро занг мезананд, яке доктор скория занг занед, скория наомад. Скорӣ намеояд. Вазифадор аст скорӣ ки биёя, мақсад ҳар як бемора мақсад дастгирӣ кунад, вале намеояд. дази барои рӯсои худшон намеояд, тем более барои тоҷикмардон. инҷа ҳоҷиев наистад ки бародар чанқа метавонед барои Аллоҳ хизмат кунед, пушаймон намешавед. рӯзи қиёмат дар роҳати ҳисоб. бале дуруст мегӯям. қасам ба худо мехӯрам, Аллоҳи ягона бизанад кор кунад. Агар ман барои як фанду фиреб агар мезбор карда бошам, худо маро бизанад. лекин бародарои азиз, агар ҳамин телефоном ина меҳоди телефон айдистайнам кали тамоми документҳоро ки мақсад документатсияи медисина телефон уже пур шудагия чиз. чихел МРТ головного мозга, стомограф, рентгени дика чӯ роӣ мекунам. Телефон уже аллакай пур шудагия. барои бародарои тоҷики хидмат ҳеҷ маҳал ман саркашӣ накардам. Дастгирӣ мекунам, бениҳоят аст. Вале ман мегӯям ки мисол дастгирӣ кунӣ, конечно дастгирӣ кунед бародаро. Дастгирӣ кардан як хислати хубии моро нишон медиҳад. дурои дастгирӣ кунед. ман медонам ки то саҳарам мисол хеле бародароам видеои маро тамошо мекунанд, вале дар вақте ки шумо тамошо мекунед илтимос дурои дастгирӣ кунед. ҳама вақт ман кӯшиш мекунам дар прямой эфир бидурам, ақаллан дар ҳар як эфири кардагӣ 10-20 билетро савдора бисёр хуб мешавад. кӯшиш кунем харидорӣ кунем. ҳар як ширкатҳое ки мақсад пеш аз кушода шуданшон саҳмгузор мешаванд дар як мақсад дар ягон ширкатҳо. вақте ки ширкат ба кори худаш шурӯъ мекунад, аллакай уже бо чанд фоида доход медиҳад ба ҳамон одамое ки саҳм гузоштагист. саҳм гузоштан ба он хотире ки мақсад ки барои дастгирӣ кардани мо шумо аст. як ман миллионер нестам, миллиардер нестам, ҳеҷ чиз нест. духтури оддии мақсад ки яке донишгоҳро хондем, омадем дар Федератсияи Россия том кардем. дар Федератсияи Россия савод дорем ҳақиқат. аслан бояд одам зӯқ тариф накунад, вале
هم معلوماتی که اولی که داریم شما باید تصور کنید که باید چیکار کنید. افسوس حاجی می‌نویسد که افسوس ندارم اگرنه از برای الله 20,000 می‌پرتم برای خاطر الله برای قیامت. بله بله یک روز یک برادر زنگ زد گفت بر من که مثلا تکه دکتر ویدیو تا میدارم من تماشا میکرد پس سنا میکردم وقتم بعد حوزه چی گفت وکه دکتر گفت نه با قدر شما رسیدم با قدر من نرس برادر با قدر خودت برس وقتی که مرا قدر کردی بدون که خودت قدر کردی مرا نه ارگانیسم انسان همین خیلی است آدمزاد هر 6 ماه بعد باید یک بار ابسیل دیون بگذارد توبت خدا بگذارد باید خطون یک دستگیری کنید باور کنید پشیمون میشوید خداوند شاهد است خداوند متعال از درگاه خدا طلب میکنه که پیش از این رمضان پروردگار کاش که همین که یگان سپانسر خوب پیدا میکردم ولی دستگیری میکرد ولی من کوشش کرده هستم که سپانسر من شما بشویم بردارم اگر از این من دستگیری تو کنم در تمام اینترنت ها اینجا میبینید ولی دیگه جا رکلام میکنن فکر نکنید که شما مقصد میره سوم نمیگیره نه پول آتی میتی بعد میدره هم کنکریت پول میتی بعد میدره اونجا پروسو تکت نمیدره دیگه شد صبیره سلام علیکم و رحمت الله و علیکم السلام و رحمت الله سوز خوبی که خدا را شکر برادر جان میشه در تمام همین یوتیوب نگاه میگی فلان جور رکلام کردن دخترای بهترین چیزای بهترین و فلان بهترین محمدای بهترین که ایسوسو اینا دونستن در فرقی برادران все равно то در прием قبول برای اوزی برای کگی برای کاردیولوگ برای хирург برای уролог برای دیگه چیزا медрои تو пул метӣ чётко то пул метӣ без сомнений гуфти гапирастон ва алейкум салом бардоаҷон дилшод собиров менависад ки ака ман аз онаҳон дард мекунад шумо дида метавонед бале ман дида метавонам рӯзи 1 числа иншоалло бардори азиз касоне ки зонудард ҳастанд зонуҳошон дард мекунанд алахусус мардоне аз 40 сола боло мардоне аз 50 сола боло ба ин бемориҳо гирифтор мешаванд аз рӯзи якум иншоалло ки мо бо хеле бемориҳоро машғул мешавем аллакай мутахассисам дорем метавонем ки муроҷиат кунем иншоалло дастгиритон мекунем ва илтимос мекунам бародари азиз дастгирӣ кунем билетҳоро харидорӣ кунем билет 10,000 ва 10,000 ту медиҳед тавбатот бепул шавад беҳтарин аст дилшод собиров бародарҷон менависад ки ман 32 сола ҳастам дилшод собиров бародарҷон нигоҳ кун номери телефони ман ҳастаги дар ватсап менависӣ равон мекунӣ ман иншоалло ки бо шумо дар тамос мешавам биёед тавбатҳоро сар мекунем пеш аз тавбатҳоро сар кардан ман бо шумо бояд дар хати тамос шавам метро люблино аввал ватсап дар ватсап нависед баъд адреса ман ба шумо равон мекунам илтимос ҳаматуллаҳ аз барои аллоҳ дастгирӣ кунед ҳамаи бародарам иншоалло бародаро ҳамин як гапро гуфта намонам ки иншоалло ва раҳмон
дилият мусофа иншолло ки бародаро лайк ҳам мемонанд, дастгириам мекунем иншолло. Так, майли ака дар ватсап менависам. Бародаро, дар ватсап нависед, касоне ки савол чизе доред дар ватсап нависед. Ва як чиро нагуфта намонам ки илтимос дар ҳолате дидӣ ки агар ман телефонро набардоштам, саволто дар ватсап менависед, равон мекунед. барои ки бисёр ҳолатҳо мешавад ки ман телефонро бардошта наметавонам, шумо шояд ки баъд хафа шавед, вале илтимос хафа нашавед. агар ман 24 соат дар бехи телефон агар истам суҳбат кунам, намешавад ки зиндагӣ давом дорад, бояд барои зиндагӣ кӯшишо кардам мекунад. Хеле касе ки мана тамошо дорад, илтимос ки якбор ҳей бига чӣ хешида экран? Экран чӣ хешида? Илтимос бинависед. Хеле нахешида. Так, криво, бале. Криво шида гирифта. Если 8 лайк, рои дастгирӣ кунем бародарам. Так. Видеора. Дилшод Собиров, бале. Билету видеош буромадагие. Инҷода медрои. Дамҷа тавбатҳои бепул ҳастаги. Тавбати бепулро сар кардем ҳастаги. Медрои тамошо мекунем, ҷаро насиб бошад, ҳаст. Так.
چیزی نیست برادر که نفهمیدیم. از روز یادم کجا میشه که واتساپ تون دستور سپارتون یک بار میبینید پوچه یک چیز پیدا شده است. بله میشه راموکش رو میبینید. خوب برادر عزیز در امان خدا باشه. خدا نگهبان باشه. اگه نصیب باشه چی میکنیم ما میبریم برای ما پیکی داریم اومده نمیتونیم کنیم. عبدالربی رحمان برادر جون در واتساپ من نویس انشالله اونجا در همکورسی من هستم. من از اسمی که میزم میره انشالله انا میبینم صحبت میکنه اینو من شریک برادر رو تذکره میکنم. خدا نگهبان تو باشه. همیشه تنسیت خانواده باشه و هیچ محل داد رو نبینید. چند جور رفتم فایده نکرد. عبدالربی در واتساپ من نوشت که من میبرم این از واتساپ هم مینویسم. سیصد سیصد شصت و هشت. در پایان کمیتر این نوشته زدم اونجا ده دکتر بیروس این دیوم کانال من است. اگر بدونید پس سکیم شوخ میشه در مسکو در اصلا در خیمکی کار میکنم ولی ستاره بودی بچه را دستگیری کرده استم در مترو لبنان دست شده. خوب برادرها تا خیلی خوش میکنیم. من کوشش کردم که مثلا یک سوال باشد که دیگه سوال رو ممکن نیست بیانه که میبریم افیر. خدا نگهبان تو باشد. تنسیت خانواده باشید و هیچ من داد رو نبینید. همه وقت کوشش میکنیم در چی باشیم در افیرو باشیم دستگیری کنیم شما رو. مثلا شما برادرای مهم و برادر شما الله نگهبان تو باشد. سلامت باشید.